ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Канали Форс пранк барномаи газшоу тақдим мекунад. имрӯз мо яке аз шоуҳои беҳтаринро барои шумо пешкаш мегардонем. Кола нушак, яъне иштирокчиёни мо кадоме якум колаи худро тамом кунад, ғолиби барномаи мо мегардад ва соҳиби 500 рубл мегардад. Ин чиз агар барои шумо аҷиб бошад, тамошо кунед ва моро дастгирӣ кунед. Ба канали мо подписатсия кунед, лайк монед, фикр ақидаи худро дар канал. Ҳозир иштирокчиёни худро сари усоли худ ҷамъ овардем. Иштирокчиёни азиз, салом ба ҳамаи шумо. Салом алайкум. Салом. Шарти бозиро як бор дига гӯш мекунем. Касе аз шумо якум шуда коларо агар то охираш хӯрда тамом кунад, яъне нӯшида тамом кунад, ғолиби барнома мегардад ва соҳиби 500 рубли русӣ мегардад. Агар ки шумо тайёр бошед, сар мекунем. ҳар яки шумо кришкаи колаҳоро кушоед. ҳар яки худ дар наздиктар қапед. ҳозир ба ҳисоб бозиро сар мекунем. Агар ки шумо тайёр бошед, 3, 2, 1 рафтем. ғолиби барномаи мо аниқ шуд. Мардум, дар инҷо шуморо табрик мекунем братҷон. албатта аҷоибот шуд. барнома ба фикрам барои шумо писанд омад. албатта ғолиби имрӯзаи мо акаи Мардон шуд. ғолиби дуюми мо дӯстам Рӯзумурод аст ва сеюм чорумарои ма дар кор нест. албатта мо пеш аз суханронидан ғолиби имрӯзаро мо табрик мекунем бо 500 рубли урсаят. кафхӯбӣ мезанед дӯстон. ака дар бораи барнома шумо чӣ гуфтаниё доред? Ман гуфтани ман ҳамун ғолиб шудам. Шумо боям раҳмат, бачаҳо диям раҳмат. Ман ҳамун тоқсантроба ҳамашба иштирокба муваффақият тилайman. ҳамеша зинда бошед. гам нест братан. барнома ба шумо писанд омад? Нафаҳмидам. барнома ба шумо маъқул шуд? Бале. ин тавр барномаҳоро зиёд карданро мехоҳед? Бале. ва дигар иштирокчиён шумо чӣ гуфтаниё доред? ба шумо барнома маъқул шуд? ҳаракат мекунем. худо хоҳад ин дафъа бо буридам ба гам нест. дӯстони азиз, инак барнома агар ба шуморам маъқул шуда бошад, подписка, лайкро фаромӯш накунед. фикр ақидаи худро дар комментария нависед. бо мо бошед дӯстон. Форс